масъулини баландпояи хадамоти гумруки тоҷикистон мегӯянд, чин омури тиҷораташро бо тоҷикистон аз будаш бештар нишон медиҳад. ин ишора ба гузориши идораи гумруки чин аст, ки содироти молашро ба тоҷикистон $843 миллион номид, вале тоҷикистон ин рақамро дар 11 моҳи соли гузашта $782 миллион нишон дод. ба гуфтаи мақомоти тоҷикистон, омури душанбе дақиқтар аст. ин фарқияташ $15.8 миллион. ҳамин фарқият ҳисоби асосан хароҷоти нақлиёт ҳисоб карда мешавад, чунки ҳамун баъзе ширкатҳо ҳамин хароҷоти нақлиёташа худи Тоҷикистон месупурад. қайд кардан лозим аст, ки ҳисоби ки пандемия давом дод Хитой ба ворид шудани шаҳрвандои Тоҷикистон дигар шаҳрвандо манъ карда шудагӣ буд. Фақат пулое ки ворид шуд ба воситаи бонкҳо шудагӣ. ғайри нақдӣ ягон кас бурда наметавонад, чунки рафту омад набуд. Рақамҳо чӣ ки мо шумо ҳозир аниқ и пурра аст. ҷониби чин ҳеҷ вақт тафовути омури додугирифтро бо Тоҷикистон шарҳ надодааст, вале ҳар сол ҳангоми натиҷагирӣ аз кори яксола ин баҳс рӯ мезанад. ин фарқ дар соли 2021 ҳудуди $1 миллиард буд. маълум нест Пекин омури маҳсулоти содиротиашро ба Тоҷикистон барзиёд нишон додааст ва ё арзиши колои чинӣ дар сарҳади кишвар поин оварда шуда. ба гуфтаи коршиносон, бар асоси қонунҳои иқтисод, арзиши колои содиротшуда аз Чин бояд дар Тоҷикистон бештар шавад, чун ба он харҷи ҳамлу нақл ва ҳуҷҷатгузорӣ зам мегардад. дар гузашта мақомоти гумруки Тоҷикистон фарқро ба гуногунии тарзи ҳисобу китоб рабт медоданд. бархе омили фасодро аз эҳтимол дур намедонанд. қаблан як маъмури пешини гумрук изҳор дошта буд, ки қисме аз ин фарқият ба сохтакорӣ рабт дорад. бар асоси омури расмӣ дар як соли гузашта содироти мол аз Тоҷикистон ба Чин $208 миллион афзоиш ёфтааст. Тоҷикистон асосан маъданҳои кӯҳӣ, тилло, алюминий ва пахтаи хом содирот мекунад, ки ҳудуди 10 номгӯи молу маҳсулот аст. рӯйхати молҳои воридотӣ аз Чин зиёда 3000 номгӯи маҳсулотро дар бар мегирад. Чин солҳои охир ба яке аз сармоягузорони бузурги иқтисоди Тоҷикистон табдил шудааст.